қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мубориза бар зидди коррупсия аз эътибор соқит дониста шуд. Ба ҷои вай қонуни нав бо ном муқовимат бо коррупсия мавриди амал қарор гирифт. қонуни мазкур аз 7 бобу 36 модда иборат буда моҳи августи соли 2020 қабул карда шуд. Он аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон 7 август ба имзо расид. ҳадафи асосии қонун пешгирии коррупсия ба ҳисоб меравад. ин тағйирот аз ҷониби кормандони раёсати агентии назорати давлати молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Соғ ва кормандони хадамоти иҷро дар вилоят фаҳмонда шуд. мо тасмим гирифтем ки дар ҷумла қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мубориза бар зидди коррупсия ки соли 2005 дар таҳрiri нав қабул шуда буду ба он аз 5 бобу 18 модда иборат буд ва имрӯз он қонун бо назардошти такмили қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон бо назардошти рушди муносибатҳои ҷамъиятӣ дар таҳрири нав бо номи дигар қабул карда шуд ва мо хостем ки ҳамин семинар мо тариқи видео ман видеоконференс мегӯем ё ки слайд мегӯем ҳамин чиз гузаронем ки то ки дар хотирҳо дурусттар нақш меёбад. боби 3 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат бо коррупсия аст. ин боб барои пешгирии коррупсия нигаронда шудааст ки роҳҳои муқовимат бо коррупсияро мавриди таҳлил қарор медиҳад. дар он тарғибу ташвиқи зидди коррупсионӣ, таълиму тарбияи зидди коррупсионӣ, таҳлили хавфҳои зидди коррупсионӣ, мониторинги зидди коррупсия оварда шудааст. ин боб дар маҷмӯъ 9 роҳҳои муқовимат бо коррупсияро пешбинӣ менамояд. меъёрҳои қонун асосан дар самти муқовимат ва тарғибу ташвиқот нигаронда шудааст. ҳатто шумо хизматчии давлатӣ дар оилатон ягон шахси ғайри шаҳрванд ё ки ғайри миллат ғайри дигар тамоми критериҳое ки дар моддаи 7 конститутсия пешбинӣ карда ҳамон дар назди қонун новаста ҷинс миллат эътиқод динӣ мавқеи сиёсӣ дигар ки баробаранд бояд дар кадом статус набошад агар ба шумо дар як хоҷагӣ зиндагӣ кард хоҷагии умумӣ бурд анамон шумо ба хешованд наздик мешавад бизоба шаҳрванди хориҷӣ бошад ҳамон алка шумо якҷоя кор карда наметавонад. ин дар ҳамон масъалаи хешовандон наздик то ҳамин дараҷаи нозукиён қонун пешгирӣ карда. дигар мафҳум пешгирии коррупсия овардааст. фаъолияти субъектҳои муқовимат ба коррупсия дар самти огоҳӣ, пешгирӣ, ошкор ба қайдгирӣ, кушодан, таҳқиқу тафтиш кирдорҳои коррупсионӣ ва бартараф намудани сабаб шароитҳое ки ба созишии вайронкунӣ ва коррупсия мусоидат мекунанд ин пешгирии коррупсияро ташкил медиҳад. ҳамчунин баъди семинари омӯзишӣ ки ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат бо коррупсия бахшида шуд, кормандони хадамоти иҷро дар вилояти Соғ аз рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки иҷрочиёни ниҳод таҷлил карданд. сардори раёсати хадамоти иҷро дар вилояти Соғ Алиҷон Амонзода сабаби таҷлили чорабиниро арҷ гузоштан ба яке аз муқаддасоти миллии кишвар арзёбӣ намуд. кормандон оид ба мақому манзалати парчами давлатӣ маъруза намуданд. парчами давлатӣ рамзи шоистаи сарфарозӣ ва истиқлоли соҳибватанӣ ва омили муҳими ифтихори мустақил буда миллати тоҷик ҳанӯз дар гузаштаҳои дуру таърихӣ дорои суннатҳои бошарафи парчамдорӣ буд ва хоҳад мемонд. ҳар як фарди бо маърифат ва соҳибихтиёри мамлакати мо бояд парчами давлатиро чун рамзи волло ва сарфарозию ифтихори дуруст шинохта дар бузургӣ ва муқаддас будани он ба таври шоиста аҳдгузорӣ намояд. бо чунин муносибати ватандӯстона дар бунёди ҷомеаи пешрафта саҳм гузорад. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз нишона ва муқаддасоти кишвар маҳсуб мешавад. он нишона аз ҳастии миллати тоҷик ба ҳисоб рафта ҳангоми баргузории чорабиниҳо парафшон мегардад. арҷу эҳтироми он ба ҳама муҳим арзёбӣ мегардад. барои беэҳтиромӣ нисбат ба парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи махсус дар кодекси ҷиноятии кишвар мавҷуд мебошад ки агар шахс нисбати парчами кишвар муносибати ғаразнок анҷом диҳад пас дар асоси қонун ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. ҳадаф аз баргузор намудани чунин чорабинӣ ин беҳтару хубтар шинохт ва муаррифӣ намудани ин ҷашни барои давлат муҳим мебошад. аслан вақте ки мо ба гузашта нигоҳ мекунем ин парчам ва парчамдорӣ барои миллати мо чизи бегона нест. ҳанӯз дар давраи ҳамун қадим давраҳои тарихӣ ҳамин парчам ҳамчун рамзи мубориза ҳамчун рамзи адолатхоҳӣ барои мо ҳамчун мерос омадааст ва хеле ки ҳамин ин чизи факти тарихӣ аст ки исбот кардааст ки нахустин шуда коваи оҳангар ҳамон ки бар зидди ҳамон душманон бар зидди ҳамон душманони миллат ҳамон чарме ки дар пешдомани чармине ки дошт ҳамонро ҳамчун парчам истифода кард.
ҳамчун парчам истифода карда ба муқобили душман баромад ва баъди ҳамин ҳамчун ба як рамз табдил ёфт. Минбаъд дар ҳамаи давлатҳо ва дар ҳамин чорабиниҳои муҳими сиёсӣ сатҳи байналхалқиён ки муҳорибаҳои ҷангӣ ҳамун парчам ҳамчун шакли пешоҳанг ҳамчун истифода карда мешавад. ҳамасола санаи 24 ноябр дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи парчам гузаронда мешавад. ҳадафи асосияш тарғибу ташвиқи парчами давлатии кишвар ва ҳамчунин арҷ гузоштан ба нишону муқаддасоти халқи тоҷик маҳсуб мешавад. гузориши Мафнушкурова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.